дар сомонаҳои иҷтимоӣ наворе нашр гардид ва дар ин навор гуфта мешавад, ки як духтари тоҷик ба як шаҳрванди ҳиндустонӣ ба шавҳар баромадааст ва ин касое ки айни ҳол рақсу бозӣ доранд зан ва духтарони тоҷик ҳастанд. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред ва чӣ гуфтанӣ ҳастед? оё ин навор дар ҳақиқат ҳақиқият дорад ё ин ки бо тариқи видеоҳои интеллектӣ сохта шудааст? ҳатман фикри худро дар зери навор нависед. агар шумо омода бошед, мо навори худро шурӯъ кардаем. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. умедворам шумо хуб ҳастед. бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. дӯстон, дар асри 21 қарор дорем. зиндагиямон хеле хуб аст, алҳамдулиллоҳ. дар дасти ҳар яки мову шумо телефонҳои мобилӣ ва инчунин бар интернет пайваст аст. зиёда аз 99% мардум айни ҳол ҳама дар инстаграм, дар ютуб ва дар тикток менишинанд. баъзе аз наворҳоро мебинем, инсон дар тааҷҷуб меафтад. айни ҳол бо воситаҳои видеоҳои интеллектӣ, яъне интеллектҳои сунъӣ, ҳама намуд наворҳоро аз номи ҳар кас карда истодаанд. мо бояд дар ин ҳолат бо эҳтиёт бошем, зеро онҳо метавонанд ки аз номи мо, аз шабакаи мо, яъне бо воситаи сурати мо баъзе наворҳоро созад, то ки хашми мардум аз ин биёяд. биёед ба мавзӯи асосӣ мегузарем. дар сомонаҳои иҷтимоӣ, хусусан дар инстаграм, як наворро дидам ва дар ин навор гуфта мешавад, ки як духтари тоҷик ба як шаҳрванди ҳиндустон ба шавҳар баромадааст. ин то кадом андоза ҳақиқат дорад? мегӯянд шунидан кай бувад монанди дидан. хуб, наворро шумо тамошо кунед, баъдан ҳатман фикри худро дар зери навор нависед. хусусан дар ҳамин шабу рӯз нисбати муҳоҷирони ҳиндустон бениҳоят танқиду маълуматҳои зиёде рафта истодааст, аз ҷониби ки аз ҷониби муҳоҷирони тоҷику узбек. албатта ин ба ҳар яки мо шумо маълум аст. дӯстони азиз, набояд фаромӯш кунем, ки ҳар яки мо инсон ҳастем. чӣ гунае ки мардум, хусусан мардони тоҷик, мардони узбек, яъне ки шаҳрвандони тоҷикистону узбекистон мераванд ба Русия ба мақсади кор кардан. онҳо низ барои кор кардан, барои таъмини аҳлу оилаи худ, яъне ки ба Русия омаданд. омадани онҳо ҳеҷ чизро иваз намекунад. монед айни замон мо набояд ба ҳама кордор шавем. ба қирғиз, ба қазоқ, ба туркман, ба ҳинд, ба афғон ё ба хитой ба шавҳар мебарояд, баромадан гирад. аз дасти баъзе номардони мо имрӯз баъзе занҳо хорузор ҳастанд. монед бо ҳамонҳо зиндагиашонро пеш барад, монед бо ҳамонҳо хушбахт шаванд. афсӯс, сад афсӯс. дигар намедонам давоми видеора чӣ бугум, чӣ хел ман видеора дароз кунам. ба ҳамаи шумо тансиҳативу саломатии хонаводаӣ хоҳон ҳастам. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд.
و امروزها هم ای کار را رایگان نمی شود کرد، یعنی که اینها حق کاریشان را نیز میگیرند. به شما برای کار